дар маҷлиси васеъ ҳайати мушовара оид ба вазъи иҷрои қонунгузории замин ки дар он прокурори вилоят ва дигар роҳбарони шаҳру навоҳӣ ва шахсони масъули соҳа иштирок намуданд, масъалаи иҷрои қонунгузории замин дар давраи соли 2021 ва 3 моҳи соли 2022 мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор гирифт. Прокурори вилоят Фурқат Хоҷазода гуфт дар баробари он ки пайваста дар самти иҷрои қонунгузориҳо вобаста ба замин корҳои зиёде ба анҷом расонда мешавад, аммо новобаста ба он ҳолатҳои вайрон намудани талаботи қонун, сарфи назар намудани масъулияти ба зимма дошта аз ҷониби шахсони масъул ба мушоҳида мерасад. ҷамъбаст нишон дод ки ҳоло ҳам дар фаъолияти мақомоти марбута қонунбайронкуниҳои ҷиддӣ ба монанди аз гардиши кишоварзӣ берун мондани иқтидоҳои замини корам ба гардиши кишоварзӣ ворид накардани заминҳои нав дар ҳолати бади мелиоративӣ қарор доштани заминҳо, норасоии оби полизӣ, таҳрифкории кишти зироатҳои кишоварзӣ, ғайримақсаднок истифода бурдани заминҳо, ғайриқонунӣ ҷудо ва вобаст кардани иқтидоҳои замин, воқеан бартараф накардани қонунбайронкуниҳои ошкор гардида, қабули қарорҳои ғайриқонунӣ, сохтмонҳо дар қитъаи замини ғайриқонунӣ ҷудо ба ишғол намуда, ба манбаи харидуфурӯш табдил додани замин, ҷиноятҳои гирифтани пора ва қалби бахусус аз ҷониби шахсони мансабдори соҳаи замин ҷой дорад. қайд гардид ки зимни фаъолият таваҷҷӯҳ бештар ба ҳифз ва истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ, аз гардиши кишоварзӣ берун мондан, истифодаи заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсӣ ва чорогоҳ, аз худкунии заминҳои нав, асоснокии қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо оид ба ҷудо ва вобаста кардани замин зоҳир карда мешавад. таъкид шуд ки 3000 гектар заминҳои обӣ бинобар нарасидани оби полизӣ, корношамии шабакаҳои обкашӣ ва обрасонӣ ҳамчун замини лалмӣ мавриди истифода қарор дошта, зиёда аз 2000 гектар заминҳо хавфи аз гардиши кишоварзӣ берун монданро дошта, 150 000 гектар заминҳои чарогоҳ дар ҳолати фарсоишёбӣ қарор дорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 21 декабри соли 2021 бори дигар таъкид намуданд ки ба истифодаи замин ва об мунтазам зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ ва дар баробари ин ба масъалаи сарфаю сариштакорӣ ниҳоят ҷиддӣ муносибат намуда, баҳри баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои саривақтӣ андешем. аммо санҷишҳо аз он шаҳодат медиҳад ки дастуру супоришҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба истифодаи самараноку оқилонаи замин аз ҷониби раисони шаҳру ноҳияҳои алоҳида, шахсони масъули мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунии шаҳраку деҳот, кумитаҳои идораи замин, раёсатҳои кишоварзӣ, хоҷагиҳои кишоварзӣ ва дигар шахсони мансабдор ба таври зарурӣ таъмин карда намешавад. дар натиҷа садҳо гектар заминҳои пурқимати ҳосилхез бебозгашт аз гардиши кишоварзӣ берун монда, чунин омилҳо дар роҳи расидан ба ҳадафи стратегии миллиамо таъмини амнияти озуқавории кишвар, ҳалли масъалаи афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини талаботи рӯзафзуни аҳолӣ монеа ба вуҷуд оварда истодааст. тавре иттилоъ дода шуд аз беназоратии масъулини мақомоти назоратӣ баъзе шаҳрвандон дар замини хоҷагии ёрирасони шахсӣ иморату иншоотҳо сохта дарахтони бисёр сола шинонданд. тибқи маълумот, раисони ҷамоатҳои шаҳру деҳот ва нозирони минтақавии мақомоти корҳои дохилӣ бошанд, бо прокуророни шаҳру ноҳияҳо ҳамкориро ба таври зарурӣ ба роҳ намонда, барои дар марҳилаи оғози сохтмонҳои худсарона ошкор ва бартараф кардани қонунбайронкуниҳо пайваста фаъолиятро роҳандозӣ накарданд. вобаста ба вайронкуниҳои ошкор гардида нисбати 291 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз ва тафтиш карда шуда, 571 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 2389 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида, ба 402 қарорӣ оварда 9656 гектар қитъаҳои замини худсарона ишғол ва ғайриқонунӣ вобаста шуда ба ҳолати аввала баргардонда шудааст. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоъоти имрӯз.